Ассалому алайкум бардуро ва хӯрои азиз. Ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубай настренотон созаи имрӯз навори нави мошинҳои фурӯшиай. Бисёри бардуро мошинҳои хучона через WhatsApp модароӣ кардан гуфтан реклама кунед ва ҳамин хотир бардуро имрӯз навори нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. Видеоро то оқиша тамошо кунем. беҳтарин мошинҳоро модароӣ кардаган мо ҳозир барои шуморо рекламаш мекунем. боварӣ дорам ки аз ҳамин видеое ки ҳозир ман гап мезанам аз ҳамин видео шумо я мошин мехарем барое ки мошинҳо гарени нархошон арзонай. Тахай қиматам ҳастай. Тамошо кунед ва барои дастгирии мо буфоратон бардуро ҳам я дона лайки бепла биҷиқене касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. Не рақамои десем бардуро и барои реклама ягон кас хона мошин ё ягон чи дигара реклама кардан мефораш та ҳамин рақамо через WhatsApp роиш кунед мо барои харидорора рекламаш мекунем. Рафтем. бардуро ва хоҳарои азиз ҳама гапи чапа бас кунен акрӯи экрана нигоҳ кунен ки мо вақти гап мезанем шумо буфаҳмем ки чӣ гуфтесен. Якам эълони имрӯзаи мо бардуро ВАЗ 2108 соли баромадаш 1990 сӯзишвориш бензини холӣ хай газ надоштай. Кузоваш хетчибекай объем моториш 1.6 литр коробка механикай. Соҳиби ҳамин мошин гуфтагия ки мошинам 4 та баллони нав дора. Моториш соатворе кор мекардай. Яъне ки мисол соат хел кор мекунад, инам хел мотор кор мекардай бе овозе мумкин. Техасмотраш тамом шудагиай нархи охир шай. Касе харидор боша базанг бизанад гуфтагиай. Ам мошини десен қарор дорад дар ноҳияи Ашт нархиш 4000 сомонӣ. Чихел нархи арзон. Ина номерои телефониш марҳамат занг бизанед мошини арзона бихарен. бардуро ва хоҳарои азиз як чи дигара аёдон биромад бугумтон ки дар ҳамин видео хай мошинҳои арзонам ҳастай мошинҳои қиматам ҳастай. барои ҳамун видеои моро то охиша тамошо кунем бовар кунем зури бад омадагиайда. Диюм эълони имрӯзаи мо бардуро Toyota Corolla медонам ки бисёр ҳамин мошинҳоро дӯст медорен. Ба ҳамин хотир бардуро ина як мошини дига Toyota Corolla солиш 2001 сӯзишвориш бензини холӣ кузов седан ранги сафед объем моториш 1.5 литр бардуро ина мотори камрасход 1.5 литр коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Мошин як даст гаштагиай. Як даст мисол ака 3-4 даста нестай як дастай мақсад састаяниш зури бад бидайда мошина. Ҳамин мошини десен қарор дора дар шаҳри Душанбе нархиш 43000 сомонӣ мега бо арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз эълон монад давом метем мегзарем ба мошини фасона ки хидмдан маҳқулайда бовар кунед. Крайслерай солиш 2005 объем моториш 57 литр сӯзишвориш газ бензин кор мекуна коробка автоматай D плюсай ҳуҷҷат танировкаш 1 сола кардагианша кондитсионер дора кор мекуна задни камеранам дора бардуро ва мониторам доштай. ҳамин мошини десен қарор дора дар шаҳри Бохтар яъне ки номи пешинаш Қорғонтепа нархш бардуро ва хоҳарои азиз 58000 сомонӣ мега. чихел нархи арзон 58000 сомонӣ бо арзонам мекадай. марҳамат касе харидорем бардуро метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигиред. беҳтарин мошинай нархшам нархи гарени арзонай. марҳамат занг бизанед. бардуро ва хоҳарои азиз эълон монад давом метем. ана бисёри вақт мегӯем ки мошинои маладёжни мо ба ҳамин хотир бардуро мо ҳаракат мекунем ки мошинои маладёжнира ба ҳамон хотир бардурое ки мисол пацанако ёшанд месфорашон ки мошинои маладёжни бихаранд. ина бардуро як мошини гизалаи дига ВАЗ 21099 соли баромадиш 1999 бидай сӯзишвориш бензини холӣ кузовиш седан ранги серебристи объеми моторша 0.4 литр гуфтагия коробка механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтагия. айни ҳол ҳамин мошини десен қарор дора дар шаҳри Турсунзода номи пешинаш Регар. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 5000 сомонӣ 5000 сомонӣ 50000 не 5000. ина номерои телефонаш марҳамат занг бизанед мошини арзонака бихарен. дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. ана як хачибеки гизала бисёр дар ин мошинҳоро гарени дӯст медорем ба ҳамин хотир бардоринам хеле мошинҳоро бимонам ки
баъд бисёрот менависанд ки хечибек намемонӣ. ана бардро опел хечибек солаш 1997. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузоваш хечибек гуфтам, рангаш золотистия, ранги хадавой. авио мотораш 1.6 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. срочни пулам дар кор шудагия, документош 6 моҳай, задаги пусудагӣ надорад, чашкиёшам варид кардагӣ нестай. касе харидор боша бо нархаш муомила мешавад. ҳамин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай. нархаш 30,000 сомонӣ мегӯяд. чӣ хел нархи арзонда 30,000 сомон. ина номерои телефонаш, касе дар корай занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълон монад давом метем. бисёри вақт менависем ки ягон некси арзонак бимон мемонӣ 15-20 ҳазори чӣ хели нархе мегӯем ку бардоро. ана бардоро ма барои шуморо ҳаракат мекунам ки мошинои арзон биёвам. шумо фақат лайкора фаромӯш накунед, касе меҳмонем подписатсия кунед. дайво некси кам расходай, солаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузоваш седан, рангша чӣ хеле десен, ранги сафед, авио мотораш 1.6 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳама шароитош аст, фақат ҳуҷҷат надорад, тамом. касе харидор боша ба занг бизана, илтимос беҳуда занг назане, нархи охир шай. ҳамин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, нархаш 7800 сомон, ясм арзон намешидай. касе харидори аниқ боша, ина занг бизане бардоро, арзон намешидай. бардоро ва хоҳарои азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии имрӯза. дайво тикоай, мошинои камрасходан. хай мисол касе ҳай кардагия тико ё мисол ягон хеш тавоша тавоиш дошта буд, мефаҳмад ки мошинои камрасходан. дайво тикоай солаш 1999 бидай. 1999. сӯзишвориш бензини холӣ, кузовша хечибек гуфтагия, ранги сафед, авио мотораш 1.1 литр. камрасход будай, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархаш бардоро ва хоҳарои азиз 7000 сомонӣ. ина дар бар экран бо навистагиам, номерои телефонаш, маълумотош навистагиай. касе мисол ина тико харай 7000 сомон да, ина метавонед ки бихарен. ша номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. Mercedes Benz V124 ба фикрам. V124 ам хеле мошиноай да. хай агар хато карда бошам, бардоро комментария даб нависен ки не яка дига моделаи. V124 соли баромадаш 1992, сӯзишвориш дизел будай, кузоваш седан, авио моторша 2.5 литр гуфтагиай, коробка автомат. 250 дизел гуфтагиай, коробка автомат. касе харидор боша, занг бизана, бо арзонам мешава. қарор дорад дар шаҳри Хуҷа. нархаш бардоро ва хоҳарои азиз 17000 сомонӣ мега. 17000 сомонӣ. ина номерои телефонаш ҳаст бардоро. ин номероро хиёли Россия накунед. ин номерои Тоҷикистон 927. касе харидор бошен, зангават кунед. бардоро ина касе любители Мерседесай, Мерседеси арзон. Mercedes Benz C-класс солаш 1996 будай. сӯзишвориш бензин газ доштай, кор мекардай мумкин. кузоваш седанай, ранги серебристи, авио моторша 1.8 литр гуфтагиай, коробка механикай. срочни фурӯшиай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай. ина диска балонош, ина салоншам хоб кожни будай бардоро. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархаш 28000 сомонӣ мега. 28000 сомонӣ. ина номерои телефонаш ҳаст бардоро. касе харидори аниқ бошед, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мерседеси арзонака бихаред. беҳтарин нархе бовар кунед. бардоро эълон монад давом метем. мегзарем ба мошини Hyundai Starex. бисёри вақт бардоро ҳамин хеле мошинҳоро дар комментария мепурсанд. ба ҳамин хотир бардоро ина як Hyundai Starex ёфтем барои ҳам бардоре ки ҳам хеле мошин кофти савдан. солаш 2000 сӯзишвориш дизелай, рангаш серебристи, авио мотораш 2 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин ҳама ҷош созай, не ки аккумулятор надора. хай бардоро мегири, як аккумулятораш мехари, тамом, ҳай мекунӣ, мегардӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 18000 сомонӣ гуфтесай. чӣ хел нархи арзон, 18000 сомон. ина номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, бо ай 18000 сомон да арзон мекадай.
бардуро ва хоҳарои азиз мегзарем ба мошини навбатӣ BMW 5 сери S будаи солаш 1991. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша седан гуфтагиай, рангаш сиёҳ, объёми мотораш 2.5 литр, коробка механикаи Е34 гуфтагиай, Е34 қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, номи пешинаш Румӣ. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 13000 сомонӣ мега. 13000 сомондаш мо метавонем ки BMW 5 сери S бихарем. арзон ҳам мешидай Алишан. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, ибд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе то охирша тамошо кард, то охири видеора касе тамошо кард, комментарияда рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. ва бардуро ва хоҳарои азиз, агар ҳамин видеоҳо маъқул шуда боша, я дона лайки бепла биҷиқена. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. шумо вақти подписатсия мекунед, мо видеои нав мепартоем, шумо сразу бохабар мешен, медонед видеои нави моро тамошо мекунед. ба ҳамин хотир бардуро агар битонед лайкҳоро биҷиқенед, касе меҳмонед, подписатсия кунед ва дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардед. зинда бошен то видеои оянда. худо нигаҳбонтон боша. бардуро хай.